ҳангоме ки мусибат ба сарат меояд ва ҷаҳон бо ҳама фарохияш бар ту танг мешавад, ин қиссаро ба ёд ор. ҳанӯз ҷанине дар шиками модараш буд ки падараш аз ҷаҳон даргузашт. ба 6 солагиаш модарашро низ аз даст дод ва ятими бепадару модар гашт. падари 7 фарзанд буд, 3 писар ва 4 духтар. писари нахустинаш дар синни 2 солагиву андмоҳагӣ вафот кард. писари дуюмаш дар 1 солагӣ аз ҷаҳон рафт. писари сеюмаш дар рӯзгори ширхорагӣ фавт кард вақте ки 1 солаву 5 моҳа буд. зани меҳрубонаш ки модари ҳама фарзандони барҳаёташ буду ёвар, дунёро падруд гуфт. духтари нахустинаш ба шавҳар баромад, вале дар 28 солагӣ вафот кард. духтари дуюмаш низ шавҳар кард, дар 21 солагӣ фармон ёфт. духтари сеюмаш низ издивоҷ намуд, вале дар 27 солагӣ аз дунё даргузашт. тамоми фарзандони нарина ва модинаашро аз даст дод, ба ҷуз духтари кеҳинаш ки ӯ низ пас аз 6 моҳи вафоташ аз ҷаҳони фонӣ рахт барбаст. азияташ доданд, таҳдидаш карданд, носазояш гуфтанд, дурӯғгӯву девонаву коҳину шоиру ҷодугараш хонданд. ӯро ва қавмашро чанд сол шаҳрбанд карданд, то аз гуруснагӣ бимиранд. қасди ҷонаш карданд. барои дастгир карданаш ҷоизаи бузург гузоштанд. баъди рафтанаш хонаву дару дороияшро торож карданд. чандин бор барои куштани ӯ ва пайравонаш лашкар кашиданд. дар яке аз ҷангҳо сарашро кафонданд, дандонҳояшро шикастанд ва меҳмонӣ даъваташ карданду заҳраш доданд. зани покдоманашро туҳмат заданд. пас чун мусибате ба ту мерасад, андӯҳ фарогират мешавад, ё сахтиву душворие пеш меояд, ё касе аз аҳли хонадонат вафот мекунад, ё азизеро аз даст медиҳӣ, ё душмане қасди ҷонат мекунад, туҳмате ба пои ту мебанданд, молатро ба ғорат мебаранд. ин қиссаву он бузургмарро ба ёд ор, ки ин ҳама озмоишҳои сахтро сарбаландона бигзашту намунаи некии пайравӣ барои миллиардҳо шуд. оё донистӣ ки қаҳрамони ин қисса кист? агар ҳа, пас дар шарҳ бинавис то қиссаҳои нав бишнавиву қавитар шавӣ.